ва аз ҷиҳати ҷисмониву равонӣ солим бошанд ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. чизе ки мо мегӯем барои фоидатон аст. касе дар маъқул нест тамошо накунед. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. даъвати муҳоҷирон ба корҳои нав ва музди маоши хуб. дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. даъвати муҳоҷирони тоҷик барои кор дар Корея. маош то $4000 мебошад. 600 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистонро барои кор дар Кореяи Ҷанубӣ даъват доранд. оҷонсии ба кортаъминкунӣ дар хориҷаи Тоҷикистон мегӯяд, кор дар сохтмон, истеҳсолот, кишоварзӣ, саноати хӯрокворӣ ва дигар соҳаҳо мебошад. ба навиштаи ин маълумот, нафарҳое ки ба кор мехоҳанд сафар кунанд ба Корея, синни солшон аз 18 то 39 сола бояд бошанд. забони кореягиро дар сатҳи муошират донанд, яъне ки гуфтугӯ карда битонанд ҳадиақал, доғи судӣ надошта бошанд ва аз ҷиҳати ҷисмониву равонӣ солим бошанд. ба гуфтаи ин ниҳод, маош то $4000 вобаста ба касбу кор муайян мешавад. музди меҳнат барои кафшергарӣ аз $3 то $4000, барои дигар касбу кор аз $1.5 то $2000 муқаррар шудааст. хароҷот то рафтан ба Корея аз сӯи худи коргар пардохт мешавад. бисёр ширкатҳое ҳастанд ки пули билет, ҷойи хоб, ҳамаи чизро таъмин мекунанд. ҳозир ин корҳое ки талаб кардаистанд, пешниҳод кардаистанд, ҳамаи расходош аз ҳисоби ана ҳамун нафаре мебошад ки худаш сафар кардан мехоҳад. баъди расидан ба ин кишвар аз ҷониби корфармои кореягӣ тамоми хароҷоти коргар аз ҷумла ҷойи хоб, хурду хӯрок таъмин мегардад. яъне расходи рафтанша ҳар як кас худаш мекунад ва вақте ки уҷа мераванд ба кор таъминаш мекунанд, ба ҷойи хоб таъмин низ мешавад ва ба се вақт хурду хӯрок. инам плюси калонай. мисол ҳамирам моҳонаша ҳисоб кунӣ, пули се вақт хурду хӯрок ва пули ҷойи хоб ҳеҷ наравад, дар уҷа мумкин $1000 биравад. ин бо плюсай. зиндаву сарбаланд бошен. комментарияҳоро мехонем камтар ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. агар ягон нафари шуморо документотон тамом шудагӣ бошад ва бихоҳед ки границаи Қазоқистон бирен, аз сари нав документ кунед, номерошон меброяд, занг бизанед, ин одамо худшон мегиранд аз дари хонатон то границаро мебаранд, худшон граница мегзаронанд. бо як нафар нависонда: патенти мо ҳақ дорам дар Москва кор кунам. патенти то чи? Нафаҳмидам мақсади савол. та вақти савол менависонед, ҳамин чиза хубтар як бор бихонед, баъд опубликовать кунедш, нағз мешавад. як нафари дигар нависонда: салом додар, аллоҳ аз шумо розӣ бошад. худо ба ҳамаи орзуҳотон расона. гапҳои хар ахмақа гӯш накунед. ҳавои худшон фоидашон ба як кас намерасаву бо гап мезананд. мо ҳар касе ки сухани бад мега ба худованд меспорем. ҳамихели одамое ки тамошо мекунанд, мо барои ҳамон нафаро видео мекунем. ҳар касе ки гапи қабеҳ менависонед, ҳамин қадара будонед ки гӯё барои мо вуҷуд надоред. ҳамун комментарияро вақти худтона гирифта нанависонед, нақсар мешавад. анисҷон нависонда: ман мехоҳам ба қарибӣ Россия равам. дар Тоҷикистон чӣ гуна госуслугаро кушоям? илтимос ҷавоб диҳед. мо гуфтаем ки касе ҳамин чиза натона дар комментария бинависа фикроша, баъд мо ягон мақсад фикрша карда барои шумо пешкаш кунем ҳамин чиза. одамое ки наметонанд, одамое ки метонен, мақсад шумо бо тариқи ҳамин сайти госуслуги RUID метонед ки регистратсия бикунед. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон. ҳозир дар аэропортҳо вазъият чӣ хеле мегуфтем? дар аэропортҳо вазъият чӣ хеле ки будам хеле тафтиш ҳастае бародари азиз. Акрамов Юнус нависонда: салому алайкум акаҷон. ман вақте ки патента получаткунӣ рафтам, пули патента споридам. не ки гуфтам патенти шумо тайёр шудагӣ нести, дуруст пас биёед. месӯза ё ки не? чӣ мақсад тайёр шудагияю дуруст пас биёед? барои чӣ дуруст пас биёед? гуфтан рости гап нафаҳмидам мақсади савол тахшу. вале та агар гуфта бошӣ ки ту пул споридагӣ ва ту патента нагирифтаи ҳоли дар дастат, и пулат месӯза ё ки не? не. та ҳамун данёе ки аз рӯи патента турия спорида бошӣ, ягон мушкилӣ намешавад. як нафари дигар нависонда: салому алайкум ака.
ҳамин одамое ки документ надоранд то кая бепроблема метавонанд тоҷикистон раванд. то моҳи сентябр бояд ки бироянд аз Россия ё ки рафта проблемаҳошона ҳал бикунанд. Умар нависонда: салому алайкум акаи Сорумон. номераи ватсаптона наметӣ? савол дошта бошӣ дар анҷа бинавис бародар, мехонем ҷавоб мегардонем. як нафари дигар нависонда: бародар, чӣ хеле проверка кунем ки ФСБ чанд қад запрет карда бошад. метавонед ки дар шаҳри Душанбе ҷои шиноснома ва раводид бирен, ҳамунҷа муроҷиат бикунен ва ин мушкилии худтона бифаҳмен чанд қай намебошад. як нафари дигар нависонда: салом ака, патент аз байн намерава ака? Не, патент аз байн намерава бародари азиз. Солиев нависонда: бовар кунай қонунҳои Россия мебаровардагира қонунҳои юристиҷӣ бисёрай. ай дар назари шумо баъзе гапҳо сафсата метоба, баъзе гапҳо менависен яхе аблағ ки дурӯға дигар чизо, баъд дер ё зуд ҳамун корҳо мешава, ба проблема болои сари хитон мешава. чизе ки мо мегем барои фоидатонай. касе да маъқул нест тамошо накунед. иҷа маҷбурӣ нестай тамошо кардан. зиндаву сарбаланд бошен. барномаи имрӯзарам ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.